ассалому алайкум ба кулли тамошобинон ва ҳаводорони шабакаи калиди асрор. худованд ҳамаи мову шуморо нигаҳбон бошад. хуб бародари азиз, як бародари шайх Бадриддин ки як чанд рӯз пеш сабташро гузошта будам, дар шаҳри муҳоҷиратӣ ба кӯмаки муҳоҷирон машғул аст. зиёда аз 500 оилаи муҳоҷира дар ҳамиҷа кӯмак кардаги ҳастанд. иншоаллоҳ ки боз шояд ки зиёда аз 500 дигара ҳам кӯмак кунанд. озим кадоми шумо агар дар шаҳри Москва бошен, дар ягон мушкилӣ бошен, яъне ки оилаҳое ҳастанд ки мисол надоранд шароити зиндагиро пеш бурдан, дар карантин хоб ҳастанд, ин ҳамин инстаграм яъне ҳамин шайх Бадриддин аст ки дар шаҳри муҳоҷиратӣ кӯмаки муҳоҷиронро кардааст. ана ин шабакаи ютубиш ман силкҳои ҳарча дар зери ҳамин видео мемонам, шумо дохил шавен, дар ана ҳамин инстаграмаш муроҷиат кунед кадоме ки мушкилӣ дар шаҳри Москва, яъне ки надора шароити зиндагиро пеш бурдан, ҳамин бародар хурду хӯроки шуморо иншоаллоҳ бо хоси худованд бурда таъмин мекунад. чунки вақте мо дар Тоҷикистон ҳастем, чӣ кӯмаке ки мешавад, муҳоҷиро барои мо кӯмак кардаги ҳастанд, онҳо ҳама бародари мо ҳастанд ва иншоаллоҳ ки дар Тоҷикистон ҳам ки бошем, ҳаракат мекунем ки кӯмаки худмона аз ҳамин дургӣ ба ҳамин муҳоҷирои дурай ватан бирасонем. хайр алҳамдулиллаҳ то чен имкон худмон кӯмак кардем ва ина ин бародармон ҳамаи шуморо иншоаллоҳ бо хоси худованд, касе ки дар мушкилӣ ҳастай, хурду хӯроки шуморо ҳамаша таъмин мекунад. дар ҳаққи мо, дар ҳаққи ин бародар дуогӯ бошен. касе ки мехоҳад муроҷиат кунад, ин ҳамин инстаграми бародарро дар зери видео ҳам мегузорум ва дар ҳамон инстаграм ин ҳамин номро бинависен, шайх Бадриддин. иншоаллоҳ ки кӯмаки худшро баҳратон мерасонад. бо дуо бошен дар ҳаққи мо. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. ҳамиҷа дар хизмати мардуми ниёзмандаи Мумеҷон бародар иншоаллоҳ баъдтар суҳбат мекунем. худованд нигаҳбон тамоша. бисмиллаҳ, алҳамдулиллаҳ роббил аламин, вассалату вассаламу ала саййидил мурсалин ва ала алиҳи ва асҳабиҳи аҷмаин. бо кӯмаки ба хоси аллоҳ ин алҳамдулиллаҳ дастгирӣ дар мардум ҳастем. худованд ин балоро аз сари олам дур бигардона ва худованд иншоаллоҳ касе ки дарои аллоҳ хайр мекунад, худованд якшона 10 мегардонад, зеро ки аллоҳ худаш мега ябна адам анфиқ унфиқ алайк, эй фарзанди одам, ту ки хайр кун, ту ки садақот ки аллоҳ мега ман молта зиёд мекунам. барои ин бародар ин алҳамдулиллаҳ худованд яки мо шумо нигаҳбон бошад. алҳамдулиллаҳ. барои ин бародарҷон шумо ҳам ба ҳақ мо бо дуо бошед. бародар Умеҷон, аллоҳ баракатон тия. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. инҷа алҳамдулиллаҳ мо дар хизмати бародаро ҳастем. худованд боқӣ ҳамамонро нигаҳбон. ина бародар ай мусорка чине хуб реси ина ози бозори футусити омадагиам. алҳамдулиллаҳ барои харидкунӣ иншоаллоҳ ният дорам ки 100-150 каси дигаре иншоаллоҳ ниёзмандоро иншоаллоҳ вай кунем, иншоаллоҳ дастгирӣ кунем. бародар фаҳмидинӣ? худованд қабул кунад. бародар Умеҷон алҳамдулиллаҳ 120 оиларо алҳамдулиллаҳ вай кардем. тасмим гирифтем алҳамдулиллаҳ. аз ситаш омадан алҳамдулиллаҳ рафтем. ин бо омадисан алҳамдулиллаҳ. ҳамаш омадисан алҳамдулиллаҳ. тақсимот рафтесан алҳамдулиллаҳ.